вазорати корҳои дохилаи тоҷикистон хабар медиҳад ки 31 майи соли 2022 соати 9:30 дар натиҷаи гузаронидани амалиёти зидди террористӣ дар баландкӯҳои деҳаи дерзуди ноҳияи рӯшон аъзоёни гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ ва террористӣ ғулом ҳайдаров ёдгор мамадбекович соли таваллудаш 1974, истиқоматкунандаи деҳаи дерзуд Почаев Алишер Сафармамадович соли таваллудаш 1976, истиқоматкунандаи деҳаи Вамар Мавлудудов Ҳабиб Фиткаевич соли таваллудаш 1987, истиқоматкунандаи деҳаи Дерзуд Шехбуров Ҷангибек Душанбеевич соли таваллудаш 1992, истиқоматкунандаи деҳаи Вамар Палаев Дохунда Худобандаевич соли таваллудаш 1969, истиқоматкунандаи деҳаи Вамар ки аз 18 майи соли ҷорӣ дар ҷустуҷӯи расмӣ қарор доштанд, ҳангоми нишон додани муқовимати мусаллаҳона безарар карда шуданд. дар рафти чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯи яке аз роҳбарони гурӯҳи террористӣ Палаев Қулмаҳмад Каримович соли таваллудаш 1974, истиқоматкунандаи деҳаи Вамар дастгир гардид. зимни аз назаргузаронии ҷои ҳодиса ки дар баландии 2800 метр аз сатҳи баҳр ва фосилаи 1 километр аз хати сарҳади давлатӣ байни Тоҷикистон ва Афғонистон ҷойгир аст, як адад силоҳи мерганӣ бо 200 дона тир, як адад пулемёти Калашников бо 150 дона тир, як адад гранатомёти зиддитанкӣ бо 3 адад гулӯла, 4 автомати Калашников бо 5 тирдон ва 135 дона тир, 5 адад норинҷаки дастӣ ва 2 адад тапончаи Макаров бо 50 дона тир дарёфт ва мусодира карда шуданд. барои таслим шудан ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ҷинояткорон чандин маротиба таъкид гардида буданд, вале ҳар маротиба онҳо ин даъватҳоро сарфи назар карда аз кирдорҳои ҷиноятии худ даст накашида аз пайгарди мақомот пинҳон мешуданд. ёдовар мешавем ки 18 майи соли ҷорӣ дар маркази ноҳияи рӯшони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон гурӯҳҳои мусаллаҳи террористӣ бо истифода аз силоҳу лавозимоти ҷангӣ ва маводи тарканда ба калонаи автомашинаҳои хизматчиёни воҳиди таъиноти махсуси зидди террористӣ Алфаи Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамлаи мусаллаҳона намуда буданд ки бар асари он як афсар ба ҳалокат расида, 13 хизматчии ҳарбӣ ҷароҳати вазнин бардошта буданд.